ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. боз ба дидори ҳам расидем ва имконият аст ки ман Акбар Шарифӣ оиди фаъолияти милитсияи суғд ба шумо маълумот диҳам. ҷиноятҳо ба муқобили ҳаёту саломатӣ, тартиботи ҷамъиятӣ ва ахлоқ, ҳамчунин ҷиноятҳои характери молумулкӣ дошта дар барнома ҷой дода шудааст. сархати гузоришҳои барнома чунин аст. дилхушии ғайриқонунии хонандагони мактаб дар рӯзи дониш, бадахлоқии марди рӯзгордида бо сӯистифода аз эътиқоди динӣ, муноқишаи чӯпонҳо барои яксар гӯсфанд ба марг анҷомид. дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ дар шаҳри Хуҷанд. шаҳраки Ғафуровро аз талбандаву оворагард ва шахсони майзада тоза намуданд. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.